салом алейкум Эматшо, ташаккури зиёд ки розӣ шудед барои ин суҳбат. Ва саволи аввали мо ин аст ки чӣ гуна идеяи созмон додани конференси TEDx душанбе ба миён омад? Конференция TED появилась в 1984 году в Калифорнии. конференси байналмилалии TED аз ҷониби 3 нафар олим дар соли 1984 дар иёлоти Калифорнияи Амрико таъсис дода шудааст. мо донишҷӯёни тоҷик дар хориҷ аз кишвар ба сомонаи TED.com ҳамеша ворид мешавем ва ин сомона дар тамоми дунё 18 миллион истифодабаранда ва сабти биш аз 1000 маърузаро дорад. идеяи созмондани конференси TEDx душанбе дар сафҳаҳои шабакаи иҷтимоии Facebook ба миён омад. мо донишҷӯёни тоҷике ки дар ҳар гӯшаи ҷаҳон дар риштаи иқтисод ва молият таҳсил мекунем, дар Facebook гурӯҳи махсуси худро дорем ки дар он роҷеъ ба вазъи бонкҳо, молия ва иқтисоди кишвар табодули назар мекунем. маҳз дар ҳамон ҷо идеяи ташкили конференси TEDx душанбе назири TED-и байналмилалӣ ба миён омад. ба назарат баргузор кардани ҳамин гуна конференсҳо барои ҷомеа чӣ нафъе расонда метавонад? Однозначно, TEDx или TED сам по себе – это идеи, которые должны распространяться. албатта конференси TED зери шиёри ғояҳое ки месазад паҳн кард фаъолият мекунад. дар ин ҳамоиш навтарин дастовардҳои илм, санъат ва маориф муаррифӣ карда мешаванд. месазад қайд кард ки конференси байналмилалии TED намегузорад бо истифода аз минбари он сиёсат ва дин таблиғ шавад ва мо низ ин принсипро риоя мекунем. мо ба он ноил гаштем ки дар конференси TEDx душанбе беҳтарин намояндагони бизнес, санъат ва маорифро ҷалб кунем ва онҳо бо маърузаҳои худ дар конференс ширкат карда асрори муваффақият ва идеяҳои тараққипарвонаи хешро бо ҷавонон дар миён гузоштанд. конференси TEDx душанбе зери шиёри имрӯз орзу кун то фардо намунаи ибратшавӣ фаъолият мекунад ва мақсадаш он аст ки ҷавонони ширкаткунандаи ин чорабинӣ аз идеяҳои дар он ҷо муаррифишуда илҳом гиранд, барнома созанд, онро амалӣ созанд ва бо гузашти чанд сол худашон мисли маърузачиҳои конференс муваффақ шаванд. ба ҳамоиши мо на танҳо дар дохили кишвар таваҷҷӯҳ зоҳир карданд, балки тариқи сафҳаи мо дар Facebook ҳудуди 900 нафар тоҷикони бурунмарзӣ ба муҳтавои ин ҳамоиш ошно шуданд. аксарияти ҷавонони тоҷике ки дар хориҷа таҳсил мекунанд кӯшиш мекунанд дар ҳамон кишварҳое ки таҳсил мекунанд боқӣ монанд. чаро чунин аст? Что касается ман наметавонам аз номи ҳама ҳарф занам, аммо ба назарам на ҳама ояндаи худро дар Тоҷикистон тасаввур карда метавонанд. хеле мутаассифона. ҳар шахс барномаи зиндагии инфиродии худашро дорад. тасмими баргаштан ба ватан ба ҳар як нафар ба нақшаву ниятҳои вай дахл дорад. аммо фикр мекунам ки агар мисолҳои муваффақияти ҷавонон дар ватан бисёр шавад, шавқи дигарон ҳам барои бозгаштан ба кишвар бештар мешавад. оё ҷавонони лаёқатманди тоҷик имкони амалӣ кардани нақшаҳои худашонро дар Тоҷикистон доранд ва ягон мисоли равшанро медонед? Отличным примером успеха ман мисолҳоеро метавонам номбар кунам ки ҷавонони дар хориҷа таҳсилдида дар Тоҷикистон муваффақ шуданд. мисоли бисёр равшани он ташкилоти Tajik Invest мебошад ки онро ҳам ҷавонон дар хориҷ аз кишвар таъсис доданд ва ҳоло фарзанди ин ташкилот дар Тоҷикистон бо номи Пешрафт фаъолият дорад. ин ташкилотро Зуҳуршо Раҳматуллоев раҳбарӣ мекунад ки худ таҳсилдидаи Британия аст. мо чун ҳар тобистон дар мавсими таътил ба Тоҷикистон бармегардем, аксияҳои хайриявӣ баргузор мекунем, конференсҳо меороем. бо ин мехоҳем ки дигар ҷавононе ки дар Малайзия, Канада, Амрико ва дигар кишварҳо таҳсил мекунанд ба Тоҷикистон ҷалб шаванд, чун онҳо ҳам биёянд ва ба чунин корҳо машғул шаванд. Эматшо, худат дар кадом кишвари хориҷа таҳсил мекунӣ ва дар оянда чӣ нақшаҳо дорӣ? Я бы хотел ман нахуст мехостам дар бораи тими конференси TEDx душанбе ҳарф занам. тавре гуфтам мо 5 нафарем. ин Фурӯзонфар Зеҳнӣ ки мактаби олии бизнеси шаҳри Ҳонконгро хатм карда ва дар он ҷо таҷриба омӯхта истодааст. Саид Кабир Азизов дар шаҳри Алматои Қазоқистон ҳам дар риштаи молият таҳсил мекунад. Парвиз Ҷамолов бо ихтисоси журналист ва Абдулҳаким Ҳамрозода дар риштаи барномасозии компютер дар Тоҷикистон таҳсил доранд. ман ҳоло дар мактаби олии бизнеси Британия дар шаҳри Дубай дар риштаи бонки сармоягузорӣ таҳсил мекунам. мо як гурӯҳ ҳамфикрон дар ин ришта аллакай ба ҳам омадаем ва фикр мекунам дар ояндаи наздик ҳам ба соҳибкорӣ ва умуман иқтисоди Тоҷикистон хеле муфид хоҳем буд. ташаккури зиёд барои чунин як суҳбати пурмуҳтаво ва дар оянда барояд муваффақият хоҳонем. Спасибо вам. ба шумо низ ташаккур.